салом ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалдини Саттор ва тамоми коргарои ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар ҳамин корҳои муҳоҷирон дар ҳамин корҳои муҳоҷирот дастёрӣ дароз карда метавонанд. ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад ки чира ба доди ҳамин халқ барасонед. соат 20 акам ягай тамоми ҳамин халқ билетҳошон овардаянд, мега рейсо админӣ чидаянд. ҳамин коркунои давлат хоҳиш карда мешавад ки ҳамин рейсои моро бигиранд, як бора бигиранд, 3 рейс як рӯз дакан ҳамаи моро халос кунанд. одамо ай ким шаҳрҳарои дур омада 3-4 рӯз дар қатори мо наминҷа хованд, гишна мемонанд, раҳпулӣ надоранд, дега ба квартирора споридагиян, ҳама ҳичка баргашта наметавонанд. духтар гузаштагиян чизои духтаршон месӯзад. ҳама халқа иҷа коркунои намояндаи сафарот омада ақиб мегап гардем бирен, ҳич гап имконияти ақиб гашта надорад. ай шумо хоҳиш мекунед инсон ба мисли инсон ба ҳамин доди халқ бирасен. халқ дига ягон роҳ надорад ба ҷуз ки ба ватан бар бигарданд. илтимос аз шумо хоҳиш карда мешавад ки ҳамира дар ҳамин 1-2 рӯза ҳал кунед ки ҳамин халқ дига билета намефурӯшанд. ҳамин халқ ҳаминҷа будаги ақалан ҳамин халқ дар ҳаминҷа ҷамъ мешаги ҳамин халқ доду фиғон назананд, ҳаминҷа халқи тоҷика паст мезананд, ҳама дар ҳаминҷа дар як пастӣ қарор мегирад, ҳама моро тамошо мекунад. дар ин ҷамъиян ҷағ вақ кадаги кишнаву тишна дар ин торои полои хунак хов. илтимос ба доди мо бирасен, дар ҳамин масъала дасти ёрӣ дароз кунед. раҳмат барои диққататон. ин ҳамин мардум ҳама ҳаминҷа чӣ кор карда истанд дига намедонанд. Kani odamı kani diyorum yorum ki amara buraya kafa kardı haber. Yo apa. Na. Ana. Bak bu dakika önce ben çıkartıyorum. Çıkartıyor diyorum. Bıra sana ko peş bire ne yapıyorsun? Kazalar ko me paridia. Ali kan koş ne me para ne? Mo bak. Sana ka bara burada coşun kadısın. Evet onu mo ya. O ya kan ora bare mo can. Bilek yani ona me tu aka. Davlat yine kayma stroy kimle misor çize. Dur. Zamanı var. Ey bacha, John namekna. Baroda coşun ekranına me koyuyorsun kuşkira. Res şamora bara jokri mora çiler mora mega res şamora. İkisi köy kasalik ya.